ассалому алайкум дӯстони азиз, умедворам ҳамаи шумо хуб ҳастед. ҳозир мехоҳам барои шумо нами шарфҳоро нишон диҳам. бисёр хоҳиш карда буданд духтарако. ҳамё 120 сомонӣ намхе рангош ҳастай. диде ҳамаи рангаш ҳастай, оз ино мода даян. ина 120 сомон анами шарфҳои фасон. Инчунин ҳастай гирбишинои намхе однотонни. ино ҳама тарафа ин тарафшам однотонния, ин тарафшам однотонния. Шарфан ина айсавсто нами сиёҳа. Однотонни шарфо ино 90 сомонаян. ҳозир бо арзонош ҳастай 55-60 сомонаш аст. ва ёрам нишон метиҳам. тамошо кунед. Инчунин иҷада намхе чӣ меган ира мурамро ҳастай. Мурамрои мхе парпараке ки ҳозир мода шидагиай. Ами вайтон чанд пулай? Тамошо бино ана ё 140 сомон оригиналош. Диде ана бо ҳаст ай ана инош. Ина ино 90 сомон. Диде? Диде 90 сомон. Набинка. Материалш хели чӣ меган ира гирбишин баринда. Евростиль цветушон. Баъд ҳастан ина ино. Ина. Ино нархошон 55 сомон. ина чанд ранг дора 55 сомонӣ. Диде? Фасон. ана ё боша. Диде 60 сомон шарфои фасон. ё камон диям дӯстони азиз 60 сомонӣ. ана баъд инчунин ҳастай. ана диде шарфои фасон. ҳамино ҳамаш 55 сомон. ино не. ино 55 сомон дӯстони азиз. айнамҷа сар мешавад. айнамҷа ин тараф ҳамаш 55 сомонӣ. оз нишон метиҳам. тамошо кунед. анами кадомеша мегирад 55 сомонӣ. шарфҳои калони хушрӯ. ина нависе доставка дорем. ози бо инаи пластикадорошам ман нишон метиҳам. тамошо бина и 80 сомон будай. ҳозир ай тарзи кушодагишам нишон метиҳам. инам пластикадоро 80 сомонӣ. ина қисми болода кушодагиша. ина бина чихе калони хушрӯвай. гирбишин 80 сомон. ин намудош 55 сомон. ана вай полоскои сиёдорош аллакай 80 сомон. ана румолои гирбишини сабука хушрӯ туркиё. дидед румолои калони фасонакай. калони бадам нею миёна. ина рангош бисёр рангои хушрӯ доранд. 50 сомон донада. оптумда бо арзон мешаванд. ана баъд ҳастай румолои 35 сомона донада. оптумда бо ино арзон мешаванд. румолчаи пахтагии хушрӯ. инчунин ҳаст иҷада намхел. ҳар хелаш 35 сомона, 40 сомона. ина намино ҳамашон намхел румолчоя. сафедакша нишон тим. ана ин намуд ҳастай 45 сангаш бисёрай. ҳозир да витринаям нишон метам сангои намхе дизайн 3D мегани сангора. сангои 3D задага ё 45 сомона. аз сабаби сангошон. ҳозир ман ай витринаям нишон метам бине. ина марҳамат 3D 45 сомон. пахтаги як чоркунҷаян ино. диде фасонак. баъд анаи румоло ҳастай 70 сомӣ. диде рангои хушрӯш омадай. ё рангошон кам монда буд. ҳозир бори навда анамха рангои фасон омадай. 70 сомон кадомеша мегиред. нависед рақамҳои мо дар рӯи экран ҳастай. доставкара мефаҳмонам. инчунин ҳастай ана ин бубончикдоро ҳозир модаяй ҳама ҳозир аз ҳама гирифтестай. беҳад хушрӯвай калонак. ина дидем хеле дора. однотонни гирбишин сарда меиста. нархи ино донада 45 сомонай. оптумда бо арзон меша. и хушрӯбошай. ҳамиёям сор доранд. ҳозир худкун кардагиян майдаяй. ино бошанд хеле калонай. диде 45 сомон.